ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, мо дар ҳамин навори имрӯза фақат хонаҳо ва заминҳо қабул кардем. пешниҳод шумо мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар дар шумо низ замин бошад, хона, мошин, квартиро бошад, агар метавонед сураташа бо ҳамроҳи маълумотош ё ки видеош дар имо WhatsApp рӯиш кунем ва рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза навор дорем хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, заминои фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара ҳастай, се замин ва аз шаҳри Ваҳдат ҳам ҳастай. бачаҳо тамошо кунед то охир, аддуши лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кунед, подписатсия. ман бовар дорам ягон хона замини арзон аз канали Саудо ТВ шумо меоем. бародари азиз, навора бо диққат маълумотҳои ҳар як хонаро мегӯм, бо диққат гӯш кунед бачаҳо ва баъдан рафта хонаро харидорӣ кунед. лайкҳоро занед, эълона сар мекунем, шумо навора тамошо кунед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод равон кардиянд. деҳаи Дӯстмурод Алӣ меган, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ, деҳаи Кангелӣ. 15 сотиқ замин масоҳат, 4 комната, 170 000 сум меган, бо савдош мекунам. бародари азиз, дута рақам WhatsApp ё ки телефони дастӣ. мактаб 30 метр разница раҳшай, беморхона, масҷид дар назди хона, яъне ки мактаб ҳаст, об свет ҳам дорад, документош 100%, 120 дарахтам дора мегам. битон рехтагӣ бо барои далчи барои якчанд хонаҳои дигар, яъне ки 3 хона 4 хонада битон рехтагӣ тайёр кардагӣ меган. ин тараф хонаҳо дар зиндагӣ кардасем ва ин тараф дар битон рехта тайёр карда меган. хонаҳо ремонтошон соз бад нест дӯстон. касоне ки мехаранд ҳамин рақамҳои 016 WhatsApp доранд ё ки 939 дастӣ занг занед аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунанд. марама занг занед сафтинед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ака як дута временка сохтагианша, ба ҳамин хотир мо қисми заминода дохилш кардем. ҷамоати ҳаёти нав меган, 5 сотиқ замин, ду дар хона временка кардагӣ. нақша меган 85 000 сум, бо савдоша мекунам. бо арзон мешава. рақамои 931 ё ки 934 ё ки WhatsAppшон +7 901 да занг занед. ду временка дора, яъне ки 5/3 боз фундаменти хона рехтагӣ, 11/9 рехтагӣ, документош ҳаст, навбунаҳода мардум зиндагӣ доранд. об дар деҳа, яъне ки ҳастай дар зери ҳамин забори ҳамин хона ҳам гузаштастай меган, об ҳастай. хулас ҷои обдор, гирди ҳавлӣ бо сементблок маҳкам кардагӣ. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шахбур, 5 сотиқ замин, 44 000 сум меган, бо савдош мекунам. дӯстон муомила дора. хулас рақамҳои дастӣ WhatsApp +7 977. свет дора, масофаи обош 300 метр, ҳамин қадр разница дора. мақсад мегирен, аробақати мерен меёрен, чизе ҳаст гуфтастем. мактабаш 1 километр ва балниса ҳам 1 километр роҳ разница дора. дӯстон ин хеле ба нарх 44 та бо савдош мекунанд. касоне ки хоҳиш кунед аз ноҳияи Данғара ҳамин замина акамо равон кардан, мо рекламаш кардем, шумота пешниҳод кардем. заминхаро марамат занг мезанед, рақамҳои WhatsApp да ё ки дастӣ аз Тоҷикистон 550 да занг зада аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунам. хоҳишаи ҳаматон, касоне ки харидор ҳастен, ҳамаҳоро занг занам, беҳуда нороҳатшон накунем. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. заминҳо беҳад бисёр қабул кардем. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепа, 6 сотиқ замин, 55 000 сум, бо савдош мекунаша. рақамҳои WhatsApp Тоҷикистонам +7, Русиям WhatsApp дора. гирди замин маҳкам кардагӣ, 4 дар хона, барои 4 дар хона 1 2 3 4 яъне ки фундамент рехтагӣ бо калидорш тайёрай. рехтагӣ
свет дора, обш 100 метр рах разница дора, мактаб ва садикам 200 метр рах ҳамиқадр дурида. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дар шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол 140 000 сум. ин нарх камай бачо. хеле хор ҳаракат мекунем савдотиби навор кунам. 4 комната 4 сотих замин масоҳат дора. хонаҳоро вардоштиам понни акремонтошан дар шахдотон мекунен. шикатур кардаги гирди хона понни забор гиритаги. ҳамом дар дорони хона ҳастай. хонаҳо понни стяжка полмонтаж тайёр. шикатурка кардаги, чорни потолок, 6 тирезаи пластикдаги. хоб дари главнишам ҳастай. беруни хонада мега бо мақсад шикатур кардаги ҳама тайёр. боз 4 сотих дига барои боғпарварӣ ҳам ҳастай дӯстон. оби нӯшокӣ дорад. ҳуҷҷатош яъне ки шаҳодатномаи хона ҳамаш ҳаст 100%. хона савдо мешавад бо нархи 140 та. бо камтар муомила мешавад. нашоти ами боғшам муомила кунед бачаҳо. номерои ма барои реклама кардам. агар ки дар шумо ҳам хеле заминҳо боша, хонаҳо боша, квартираҳо боша ё ин ки мошино боша, ягон техникаҳо боша, агар имо WhatsApp рақамои 931 мондагем рӯй кинен видеоша хуб аз телефон баракӣ бигирен, сурат ҳам бигирен, мешава беҳтарин мешава. хулас рӯиш кинем, мо рекламаш мекунем, ҳаракат карда фурӯшак гузорем. лайкҳоро ҳама каса бизанен, дар канали мо чо кунен, ами ҳозир подписатсия кунен. фавратки поддержка. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшии рӯза. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дар шаҳри душанбе деҳаи сумбула дароза дарагӣ. ин тараф гирди хона маҳкам, агароти калон 195 000 сум нарх бо муомилашам мекунанд. видестен алафо хестагӣ ҳамин ҳолат срочна фурӯхта мешавад бо нархи 195 000. ба ҳамон хотири арзон мекунем меган. и дачаҳай бачаҳо. ҷои хуб, ҷои беҳтарин, шаҳри душанбе деҳаи сумбула. ямира савдо мекунанд. барои зиндагӣ кардан мақсад ҷои зур, барои истироҳатам беҳтарин. деҳаи сумбула 2 комнатаи калон дорад ҷудо. мақсад як веранти калон, об ҳастай без проблема, светам ҳастай, 8 сотих замин масоҳат дорад. 2 комната иҷа зиндагӣ мекунен. хулас 195 бо муомила дорад. марамат зангзам масиҳатехто. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи муъминобод. бачаҳое ки аз муъминобод хоҳиш карден, ҳамин комментара нависен ки мо ёфтем хонамона. ноҳияи муъминобод деҳаи деҳлоло. ассалому алайкум мардами хонахар мега. хонаи фурӯшӣ дорем ноҳияи муъминобод деҳаи деҳлоло. оби нӯшокӣ ҳастай ҳама вақт. пеши магазини мумаи зикамодай. инами адреса гуфтиам. мақсад 139 000 сум бо муомила мешавад. хонаро вардоштагиан бо лой блок. дидесен кришаи фасон кардаги зур. ака дидесен ҳавлиш ҳамин қадарай. 9 сотих. ҳай камбеш санг дорад. ҳаққи ҳамсоя зиндагӣ кардестан. мақсад ки агар харидор бошен ҳамеша мода мақсад пешниҳод кардиан ноҳияи муъминобод деҳаи деҳлоло. худотон бо занговат кунен. хона ки маъқул боша бигирен. агар маъқул нашид ноумед нашед, навори баданаш рад кинед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки дар шаҳри бохтар қурғонтепа 250 000 мегам бо савдош мекунаша. ремонтои хона бад нест дӯстон. инами ҳолат савдо мешавад 250 000. ака нагуфтанд ки бо тамоми чизу чора ҳай ё ин ки бе тамоми чизу чора. иша худотон маслиҳат кунед. бисёри хонаҳо роӣ мекунанд, мега ки ба тамоми чизу чора савдо мекунед. хулас ҳавли 6 сотих, 4 дар хона, кухни баня, сауна барои маълумоти пурра бо нависен. ина сауна ҳам дорад дӯстон. мақсад ки иҷа печкаш гарм мекунед. хай бо саунаро лаззат шакаси бидона бо зурайда. 4 комната 6 сотих бо тамоми шароитҳои зури замонавӣ. ремонтои хонаам бад нест. қонуну қоида 250 000 бо камтар муомила ҳам мекунашад. агар ки наворои мо шумода маъқул боша бачаҳо, арзанда я лайк боша, ҳатман лайка бизанен.
подписать کنین، مقصد پذیرش کنین بهترین میشود. میگذاریم به نهم خانه فروشی. خانه فروشی هستی که در شهر ترسونزاده بچه های ترسونزاده ریگر تماشا کنین اگر که خریدار باشین. 300,000 сум میگم با معامله میکننشه. دو کمنته خانه 4 سوتیق زمین مساحت 300 تا با سودا داره. رقمای برای تماس گرفتن همی 113 88 88 80 زنگ میزنین. از زمین کانال ما توجه دستین گیرد خانه را محکم کردگین شه. این طرف آشخانه انجام خانه ایسش خانه دروازه میده زدگی. خلاص گپ 300 تا معلوماتی پرشه نگفتیم. مقصد پشت خانه رو شد کشه گرفتگی. همه خانه دیدین سوداش میکنن با نرخی 300,000 با معامله دارن. علیشی و نتورا قید کردگی نیستن سون. خودتون پیشا که مجبوری به اگون خانه های یکی اگون ماشین دیگه ممکن که علیش هم بکنن. خیلی با خودتون زنگ زده مسئله کنیم بچه ها. میگذاریم به دهم خانه فروشی. خانه فروشی هستی که نزد حولگی در شهر کلوب خوجت چرخی میگن. همون طرف خلاص 270,000 سومانی با معامله داره. 4 کمنته 5 سوتیق زمین مساحت داره. 270 تا خانه زمینی حوله شهر کلوب. خب دهی دهانه میگن. همون طرف خلاصه خوجه چرخی چادرخانه با یک ویراند با تمام شرایط خودش. انبارخانه اغیلخانه کهدان دارد. خب سودا میشه. خلاص گپ 270 تا 4 کمنته 5 سوتیق. نزد همین خانه دا میگه 14 گیکتار زمین برای چراگاه هسته. جنگل و باغ هم خلاص هسته. کسانی که اینه که مول هول کردنی باشین 14 گیکتار زمینی چراگاه هست بچه ها. این طرف شخص دوتون رقم های نسر شده زنگ مصرف کنیم. میگذاریم به 11 خانه فروشی. خانه فروشی هسته که در شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور میگن که ایش گوش کنین. خانه زمانوی گوش کنین. 550,000 سوم ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه. خانه‌هایی که در شهر دوشنبه هستن کمتر نظر به دیگه شهر ناحیه‌ها کمتر قیمت هم بچه‌ها تماشاش کنین. 3 کمنته 2 سوتیق فروخته میشود. خانه در رو پروی اشن سودا میشود. 2 سوتیق زمین 3 کمنته بانیا کوخنی حاجتخانه همش خلاص هست. قانون قاعده ریمونتوی خانه فسان فروخته میشود. 550 ایواز وارنتی علیش را هم قید کردین و سکسیه علیش هم میشود. اگه نگفتن چند کمنته باشه. خودتون کسانی که کوارتیره ها دارین همین اکده 556 رقمش زنگ زنین وارنتی علیش را پیشنهاد کنین. معقول باشه مرامت پجالسته علیش کنین یکی بانر 550 تا میفروشه شد. میگذاریم به 12 خانه فروشی. خانه فروشی هسته که در شهر دوشنبه کدام تریتوریا نگاه کنید و در اساس قرار دارد. در شهر دوشنبه 485,000 سومانی با سودا هم میشود. 2 کمنته خانه 2 سوتیق زمین مساحت ابوی فسون زدگی پتراک زور زدگی ریمونتوی خانه زور قانون قاعدهش قطعی خلاص زور خدمت معقول شد. خانه فروشی در ودن اساس ریمونتی خانه نو کردگی. دو خانگاه در نزد صدیقی عبدالله همین تریتوریا خلاص که بچکو خودتون با معامله کنین. نوارای ما معقول باشه. اگر هست نفرایی که خشت وارتون خانه خر هستن اون دارویی کنین. اگر در همین نوار روزه یگون خانه نیفتین نومید نشین. نواری باید تماشا کنین. خدا خواهد نواری بعد نه انشاءالله مشنو بشه. ویدیو مشنو تماشا کنین. لایک ها را دارن پادپیسات کنین. خودتون احتیاج کنین. خیر نوارا داشتی جاکتین مایلش.